акнун расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни якум рақами рейтинг Чарлз Дубронкс Оливера бо рекорди 33.9 ва чорум рақами рейтинг Бенил Дарюш бо рекорди 22.4 рӯзи шашуми май дар турнири UFC 288. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. хабари беҳтарин барои подписчикони канали Паҳлавон. Ҳиҷомаи бепул барои шумо. Агар ки дар вақти дору харидан аз ширкати шифофармо аз номи канали Паҳлавон гап занед, пас шуморо бепул ҳиҷома мекунанд. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметонанд, равғани усма, хелба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. довталаб барои камарбанди вазни вазнини UFC Jon Jones боварӣ дорад ки ғалаба дар муҳориба зидди Сирил Ган ӯро бузургтарин ҷанговар дар таърих мекунад. албатта ки ман дар сатҳи баландтарин баромад кардан мехоҳам. ман баромади бениҳоят хуб нишон додан мехоҳам. ман на танҳо ғолиб шудан мехоҳам, ман ғалабаи боваринок ба даст овардан мехоҳам. аммо оиди оне ки шоҳи паунд фур паунд будан ба ту фишор мекунам, ман фикр намекунам. ҳамаи мо дорем вақт ва лаҳзае ки ба монанди беҳтарин дар ҷаҳон менамоем. ман барои беҳтарин ҷанговар дар ҳама замон ҷангидан мехоҳам ва ман боварӣ дорам ки ғалаба дар муҳориба зидди Сирил Ган мавқеи маро дар ин номзад мустаҳкамтар мекунад, гуфтааст Ҷонс. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Jon Jones ва Сирил Ган аллакай рӯзи 5 март дар турнири UFC 285 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир шуда барои камарбанди вазни вазнин хоҳад шуд. дӯстон, оё ба фикри шумо Ҷонс дар ин муҳориба ғолиб шуда чемпиони нави вазни вазнини UFC мешавад ё ин ки Сирил Ган ӯро манъ мекунад? метавонед фикротонро нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи UFC дар вазни 61 кг Пётр Ян гуфт ки барои чӣ муҳориба зидди Мераб Двалишвилиро қабул кард. баъди муҳориба бо Омели ман якчанд муддат ҷангидан намехостам. баъд ман ба Таиланд сафар кардам ва тамринҳои худро оғоз кардам ва баъд менеҷерам ба ман гуфт ки муҳориба зидди Мераб пешниҳод карда истодаанд. ҳамаи ҷангварони топ 5 бо онҳое ки ман ҷангидан мехостам рақиб доштанд. Мераб дар рейтинг дар ҷои сеюм қарор дорад ва мо розӣ шудем. фикр мекунам ки ин муҳорибаи шавқовар хоҳад шуд. дар ин ҷо ягон кори шахсӣ нест, танҳо назари варзишӣ ва ман бояд ки дар фикри ғалаба ба даст овардан дар ин муҳориба бошам, чунки ин чиз барои ман хеле муҳим аст, гуфтааст Ян. хотиррасон мекунем ки Пётр Ян дар 4 муҳорибаи охирони худ танҳо як ғалаба ба даст овардааст. ӯ 2 маротиба дар муҳориба зидди Стерлинг ва як маротибаи дигар дар муҳориба зидди Шон Омели шикаст хӯрда буд ва танҳо дар муҳориба зидди Кори Сентхаген ғолиб шуда буд. акнун Янро муҳориба бо Мераб Двалишвили интизор аст ки муҳорибаи онҳо аллакай рӯзи 11 март дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад. чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев гуфт ки ба вазни нимёна баромадан ва бо чемпиони ин вазн барои камарбанд ҷангидан мехоҳад. барои ман 100% ин чиз шавқовар аст. ҳатто ҳозир агар ки UFC корро кардан хоҳанд ва ба ман пешниҳод кунанд, ман албатта ки бо дастаам маслиҳат мекунам, аммо шахсан худи ман 100% розиам. худро дар дигар вазн санҷидан мехоҳам. дар 2 вазни UFC чемпион шудан дар таърих чандин солҳо мемонад. ман рақобат карданро дӯст медорам. ман барои камарбанд муҳориба гузарондам. барои номзади беҳтарин ҷангвари паунд фур паунд муҳориба гузарондам. ана дар дигар вазн соҳиби камарбанд шудан ин барои ман визафи нав аст, гуфтааст Махачев. ва дӯстон, дар ҳақиқат Махачев корҳои хеле далерона карда истодааст ва ҳатто журналисти машҳур Ариел Хелване ки кам ҷангварҳоро таъриф мекунад, исламро таъриф кард. як коре ҳаст ки оиди ӯ ҳеҷ кас гап намезанад ва ба ин кор таваҷҷӯҳи кам медиҳанд. ман фикр мекунам ки одамо ба ислам эҳтироми худро барои кори кардаи ӯ надоданд. Махачев розӣ шуд ва муҳориба зидди Волкановскиро дар Австралия қабул кард. кам одамо ба ин кор розӣ мешаванд. ту чемпионӣ, ту барои ҳимояи камарбанди худ ба кишвари довталаб меравӣ ва ту ин корро дарҳол баъди чемпион шуданат мекунӣ. а довталаб боша ба вазни ту мебарояд, ягон чиз аз даст намедиҳад, танҳо ба даст оварда метавонад. аммо ислам ин корро кард ва одамон оиди ин чиз гап намезананд.
на ҳамаи чемпионҳо ба кишвари довталаб барои ҳимояи камарбанд мераванд, ҳатто агар ки ин чорум ё панҷум ҳимояи камарбанди онҳо бошад. ма фикр мекунам ки мо бояд Ислам Махачевро барои ин рафтораш эҳтиром кунем, гуфтааст Хелвани. бале дӯстон, дар ҳақиқат чемпионҳо кӯшиш мекунанд ки камарбанди худро дар кишварашон ҳимоя кунанд ё ин ки дар кишвари миёна, аммо дар кишвари рақиб на ҳар як чемпион розӣ мешавад ва Ислам ин корро дарҳол баъди чемпион шуданаш кард. ҳамагӣ дар 4 моҳ ӯ чемпион шуд ва камарбанди худро дар кишвари рақибаш ҳимоя кард. акнун чӣ гуна ки мебинем бо чемпиони вазни 77 килограмм ҷангидан мехоҳад, аммо UFC ба ӯ чунин имкониятро медиҳанд ё не, танҳо вақт нишон медиҳад. дӯстон, бародарони наздики мо мағозаи либосҳои мардона бо номи Саҳоба кушоданд ки дар он ҷо барои муштариёни худ танҳо либосҳои босифатро бо нархи дастрас пешкаш мекунанд ва онҳо либосҳои даркории шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон равон мекунанд. ин реклама нест дӯстон, ин тавсияи мо ба шумо аст, чунки агар шумо аз ин мағоза ягон либос харида аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед, пас онҳо шуморо боз бепул ҳиҷома мекунанд. барои ин чиз худи ма кафолат медиҳам ки шуморо ҳиҷомаи бепул мекунам. агар ки аз номи канали Паҳлавон гап занед, шумо метавонед либосҳои мағозаи Саҳобаро дар телеграм канали онҳо бинед ва чизе ки ба шумо маъқул мешавад ба онҳо муроҷиат кунед ва дар кӯтоҳтарин муддат онҳо либосҳои шуморо оварда мерасонанд. ссилкаи мағозаи Саҳоба дар якум комментарий закрипид шуда. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.